ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса чӣ хелен созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. омади сразу як дона лайки бепала баҷақ ва навори имрӯзаро гӯш кӣ. имрӯз 26 ноябри соли 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 122 сомону 50 дирам. дар имрӯза видео бадруи азиз бо диққат гӯш кунед ки мада чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. станоки фурӯшӣ барои леса кардан бази фурӯшӣ рӯй кардагам бадруи азиз. И базои простой нестай, и бази покистонӣ будай. хонаи заминӣ ҳастае дар ноҳияи Файзобод, хонаи заминӣ ҳастае дар шаҳри Кӯлоб ва як хонаи заминӣ дига ҳастае дар шаҳри Бохтар. квартири арзон ҳастае дар шаҳри Бохтар бадруи азиз, яъне ки Қарғани Пешина, ва як квартири арзони дига ҳастае дар шаҳри Душанбе. қызиқи видео ҳамие ки дар ин навор хонаҳои арзон гарани бисёрае. бардори ғарибон шумо метавонед ки дар ин навор хонаҳои боли дешеви биёвенда. барои он видеои имрӯзаро то охириша тамошо кунем. барои меҳнатҳои мо як дона лайкира баҷақен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатся кунен. Анака мирим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, لبای ماشین‌ها دیده؟ ها دیدم شرکت بختیار و بهرامجان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف نرگزاری کرده میشود. بچه انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. بعد دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه های گرد اطراف و عموما تمام شهر و ناحیه های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گرانتیا بله. هی نویر حکای باباش شما فهمیده این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما زنگ بزنین در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش می آمده. бардруи азиз мегзарем ба 1 миллиони имрӯза кофе гарма када пештон бумонена ба чаячкидор навора сар мекуна. бардруи азизи хонаи фасоне десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Мискинобод, болои Балниса. айраи калон мега 600 метр дур будай. 4 сотиқ заминай дар хонаи 8x8 дора. ремонти хонаҳо миёнае мега овсвеч ҳастаю ҷато 100%. мактаб, бозор, магазин, аптека, Балниса наздик будай. бардруи азиз хеле ки дар навор дидесен дарахтои мевадиҳанда мисол бисёр доштай. гирди хона маҳкам таҳ боло симхор кардагӣ мега маҳкам кардагӣ. нархи хонара бардруи азиз 210 000 сомонӣ мега. 210 000 сомон бовар ки беҳад хонаи фасони хушрӯ будайда. мевагиҳо шамехӯрӣ бовар ки ба хӯрданаш сер намекунӣ. бардруи азиз нархш 210 000 сомон дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Мискинобод будай хона. занг зада маслиҳат кунед. рӯз як бародар нависта ки то хонаи арзонаи шаҳри Бохтар намонӣ лайк намеҷиха мега. бардруи азиз хотира ҳам бародар ина хонаи арзонаи шаҳри Бохтар яъне ки қирған биқаб. и хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар хушрӯ гӯш ки шаҳри Бохтар тарафи Киров якум қариб 5 сотиқ заминай 4 дар хонаи калон ба ремонти замонавӣ кардагӣ пула биёр битеву бидро зиндагӣ ки бо беғарзи ӯ 4 дар хонаи калон 2 хонаи времянка дора. ремонти хонаҳои времянкаш миёна будай. овсвеч мега ҳастаю ҷато 100%. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ ошхона, баня, ҳоҷатхона, ҳезмхона 2 та оғил доштай. бардруи азиз касе ки гов бизнесен бешхина як оғили дига падарка 2 та оғил дора. бардруи азиз нархи хона 220 000 сомон арзон мешава. бо занг бизанен қади соҳибхона маслиҳат кунед. салом алейкум дӯстони азиз, апа хоҳарон ва модарони меҳрубон. имрӯз хостам шуморо ба ширкати Атомӣ ба кор даъват кунам. дар ширкати Атомӣ бениҳоят кор осон аст. бале шахсӣ худ намесозад. ҳамагӣ дар як сол 2 маротиба харид кун. таги дасти худ 2 нафара аъзо карда корро ба пеш мебарем. дар ширкати Атомӣ худкору фаъолият карда ба маошҳои хуб баромадам. ширкати Атомӣ корейская косметика буда бениҳоят витаминҳои бой дошта ва ба бисёр бемориҳо шифо бахшидааст. ширкати Атомӣ бо маҳсулотҳои бо сифати худ дар Европа машҳур гашт. ногуфта намонам дӯстони азиз, дар ин ширкат
зиёда аз 10-11 ҳазор занҳои тоҷику ӯзбек, аз он ҷумла мардҳо кору фаъолият карда ба зинаҳои баланд баромада соҳиби маошҳои хуб гаштанд. пас биё дӯстони азиз ҳамкорӣ кунем. барои маълумоти пурра пас дӯстони азиз занги телефонии шуморо интизорам. бардруи азиз, просмотрҳои канали Саудутеҷе гарини зур афтеса як бародар як бизи фурӯшӣ рӯй кард. Дита бизай бардруи азиз бо диққат гӯш кун, ман маълумотша гап мезанам. хуб, телевизоране ки пастар ки телевизори хоната. бардруи азиз, бизҳои фурӯшӣ, дӯстони азиз, и бизҳои простой нестай, бизҳои покистонӣ бидай, ду донаҳай оча бача, очаш биғиз бидай, иштиёшон гарини зурай бардруи азиз. Бардруи азиз, и хеле бизҳо камай. пародаҳо, мақсади хеле пародаҳо дар Тоҷикистон кам бидай, соҳибаш гуфт ки срочно фурӯхта мешавад. Адрес шаҳри Ваҳдат, бардруи азиз, ҳар диш 6000 сомонӣ мега. ҳар ями бизо 6000 сомон. бардруи азиз, хеле ки гуфтам, и бизо бизои покистонӣ бидай. маълумотша дар бар экран навистагиам, занг бизанен, ҳозир бихаренаш. бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира ё мошин дошта бошед, метавонед ки нами рақамҳои десен дар ҳамин рақамҳо дар WhatsApp рӯй кунед. мо барои харидоро рекламаи зуруш мекунем. ин номероро скриншот ки як рӯз на як рӯз дар корот мешавад. бардруи азиз, любой чиро реклама мекунем. мегзарем ба як каротки реклама бо далши хонаҳои арзона мегзарем. дӯстони азиз, компанияки Бозоралӣ ва компанияки назара шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московскии област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон, ай пеши домтон, ки ҷои да ҳами бародарода удобнияй, мақсад ки ҷои да мисол ҳам ёда бародарода удобнияй, ба ҳами мошинои фасон мераванд, шуморо мегиранд ба сарҳади Қазоқистон, иншоалло ки соғ саломат бурда меёранд. мошиношон бардруи азиз, мошинои беҳтаринай, и компаниярам беҳад компанияи зурай, қариб 10 сола таҷрибаи корӣ дора. бардруи азиз, хеле ки гуфтам, 3 та 4 та мошин дора. нарша гуфта ки 7500 рубл бугу. 7500 рубл. бардруи азиз, занг бизанем, бигӯен ки номероро ай канали Саудутеҷе гирифтам. овозо чӣ хеле бардруи азиз, овозоро гап занед. бардруи азиз, станоки фурӯшӣ барои леса кардан, барои тахта задан. хай одами камхели станок да кор кардагия медонад. станок барои леса кардан, барои тахта задан расискияй, состояниш навай, янги состоянида. бардруи азиз, адрес ноҳияи Восе, нарша гуфта ки 14000 сомонӣ бугу. 14000 сомон. бардруи азиз, станоки фурӯшӣ барои леса кардан, барои тахта задан. бисёр чизи хуб айне ки лайка биҷиқ ягон бародар да мумкин ҳамин чиз дар кор бошада. бардруи азиз, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. хаста набошен. ана дӯстони азизи хонаи десен қарор дора дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Чаманзор, қитъаи 6. 8 сотиқ заминаи 3 дархонаи тайёр дора ба ремонти миёна, бо 3 дархонаи дига нимтайёре. бардруи азиз, масъалаи овсоич мега ҳастай ҷатор 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона доштай. нархи хонара 210,000 сомон мега арзон мешава. алишам мешава ба хонаи заминӣ ё ба квартира дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, хеле ки гуфтам, ин хона дар шаҳри Кӯлобай 210,000 сомон нархиш бидай. агар хонаи заминӣ ё квартира бошад дар шаҳри Душанбе, алиш мекадай. номерои телефоноша занг зада маслиҳат кунем. бачаё чаб хия кофе талха биза ки ба фикрам ховут бурдесаё. хия ка ҳаво хунак ши дар сикола бгум ҳар сикола хунак мехӯрем ба. бардруи азиз, и квартирара десен қарор дора дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қурғонтепа. Духонага квартира дар 5 этаж қарор дора, 48 квадратай дар кӯчаи Тецбдай. дом новостройка квартира ремонт дора, чӣ хелек десен. ана соҳиби квартира маълумот дагае ки дом новостройка дар 5 ошёна қарор дора мега. хона ягон камбудӣ надорад. духонага канализатсия, свет, об ҳамаш ҳастай. бо савдо мешава. ягон мошини созам боша қабул мекунем. нархи квартира 245,000 сомон таргават мекуна. бисёри бардруи Россия хоҳиш карданд ки квартираи арзон аз шаҳри Душанбе бимон. ина марҳамат гӯш кунед. квартираи десен қарор дора дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино,
як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад, 35 квадратный метрай, дом новостройка, квартира ремонт доштаи. Соҳиби квартира маълумот додааст ки адрес дарвозаи бозори Гипразем ана 500-600 метр фосила доштаи, дом 5 ошёна мебошад, болои дом манали дора, яъне ки мансарда нестай мегаи квартира. Ову свет мушкилӣ нест, мақсад ҳамаш ҳастай, техпаспорт доштаи, дар атрофаш мактаб, майдончаи варзишӣ, мақсад наздик будай. Транспорт мисол мушкилӣ нест, транспорти 54-58 мисол старексо мегаштиянд. Ягон камбудӣ нест. хулоса нархи квартира 245 000 сомон. касе харидор бошен арзон мекардай. ханам хеле бачаёча, то охири видеоро тамошо кардӣ ё не? Ростша бигӯ, агар тамошо кардагӣ бошӣ то охири видеоро дар комментиара рақами 5 бинавис. Ман мефаҳмам ки то охири видеоро то инами вақт соати минута тамошо кардӣ. Соат не хайна, то инами минута тамошо кардӣ шеринар. Бардори азиз, аз ки ҷое ки мақсад ана станоки фурӯшӣ, бизи фурӯшӣ, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзонрӯӣ кардан ҳаракат кардам, якта ба якта нархошона гуфтам. И кори мо беҳад кори хине бардори азиз. Инам биши монтажки хеку беҳад кори қине бардори азиз. барои меҳнатҳои мо адона лайкира бижиқен ҳами бардорие ки чизошона мо дороӣ кардан, чизошона буфурӯшам, беҳад кори хуб мешавада. бардори азиз, ҳами лайка бижиқен ки ҳами душманои саудотиҷи ҳами видеоҳои мара бина ҳайрон шавада. шӯхӣ мекунам кам шероинар кам настроение аст, шӯхӣ мекунам. ва бардори азиз, аз ки ҷое ки замин хона квартира мисол роӣ мекунанд, ман реклама мекунам. агар ягон чи фурӯшӣ дошта бошед, нами рақамҳода через WhatsApp роӣ кунед, ман реклама мекунам. ва бардори азиз, видеоя додарак мемонам, агар шароитотон боша, ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. хаяка дӯстони азиз, додараке дар навори десем беморай вақт таваллуд шиданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардро, почаш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. Дигар илоҷиш наштида, дидан ки мисол почаш сиёҳ шидай, почаш ай зону камтар болотар биридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхонаи бардро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд, гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим, номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.